ҳамҷорон азиз салом алайкум. имрӯз 18 декабри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзум ба шумо нишон медиҳам натиҷаи пайванди чормағзе ки ман моҳи март ё апрели ҳамин сол кардагӣ будам. апрел, май, июн, июл, август, сентябр, октябр, ноябр, декабр 9 моҳ мешавад. иноша аҳамият надиҳед, ино аз танаи чормағз биромадан. ино худи ҳамун чормағзи пешангӣ аст. ана ино пайванд ана ин аст. пайванд ана ин дутае ки осмонда биромада рафтааст 3-4 метр. ана инҷо пайванд кардагааст. аз наздик нишон диҳед, ин пайванд аст. ин пайвандро ман чӣ хел кардам, наворро ба шумо нишон додам. ин чормағз як 40 сола зиёд аст. ҳамқадар ғавси аст, ҳамқадар бензопила қати арраи нафти қати буридем ва ман аз 4 тарафаш пайванд карда ба шумо нишон додагӣ будам. аз ҳамин 4 та пайванд дуташ гирифтагӣ буд, якташ чибало зад шуду, яктаи дигараш чунон амали зур кард ки ман набинед. ва имсол фикри ман хеле мумкин бандад. яъне имсол агар хунук бо аз ин хунукӣ бисёртар набиёяд, мумкин ки соли оянда 2025 ин чормағз бандад ва ба шумо боз нишон медиҳам. ва худо хоҳад баҳор дар ин ҷо мо боз дигар хел чормағзҳо пайванд мекунем, то ин ки ман аз вай гирам озмоиш кунаму ба шумо пайванди чормағзро ёд бидоду. агар чормағзҳои шумо дар хонатон чормағзҳои маъқул набошад, чормағзи бозоргирӣ бо мазза набошад, бигузор 40 сола, бигузор 50 сола бошад. ана хел ғавс бурида таки пӯсташ пайванд мекунед, ана хел дар як сол анақадар баланд мешавад. ана ин натиҷаи пайванди моҳи марти чормағзе ки ман моҳи март пайванд кардагӣ будам. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд натиҷаи пайванди ҳамисолаи чормағз. дар паноҳи худо бошед.